ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва раванди корҳои ободониву созандагӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва раванди корҳои ободониву созандагӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд сарвари давлатро раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. Маврид ба таъкид аст ки бо ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ бештар аз 12 000 иншооти гуногун ба истифода дода шуда, то моҳи сентябри соли 2026 боз 2 000 иншооти дигар бунёд карда мешавад. сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Хуҷанд оғоз гардид. Нахуст бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. 18 ноябр сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бо ифтитоҳи бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд, ки дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо сатҳу сифати баланд бунёд шудааст, оғоз гардид. Бинои нави маркази саратоншиносӣ, ки аз 6 ошиёна иборат аст, дар асоси дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои 200 кати табобатӣ сохта шуда, аз лиҳози тарҳ ва имконияти фароҳамгардида дар самти ташхису табобат камназир аст. бунёди бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд моҳи августи соли 2022 оғоз гардида, иҷрои корҳоро бештар аз 200 бинокор ба уҳда дошт. Аснои шиносоӣ бо шароиту имконоти марказ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар ин бино 43 ҳуҷраи табобатӣ, 3 амалиётхона бо маҷмӯи дастгоҳҳои муосири ҷарроҳӣ, таҳлилгоҳи клиникавӣ, биохимиявӣ, морфологӣ, иммуноферментӣ, ҳуҷраи тадқиқоти ултрасадо ва ташхиси эндоскопӣ мавҷуд буда, дар 5 шӯъбаи амалкунанда боз 60 мутахассиси соҳаи тандурустӣ, хоса табибони саратоншинос ба кор ҷалб гардидаанд. барои пешгирӣ ва ташхису табобати бемориҳои саратон ба маблағи бештар аз 7 миллион сомонӣ дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ, ки истеҳсоли ширкатҳои бо нуфузи кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон мебошанд, харидорӣ шудааст. табибон бо истифода аз ин дастгоҳҳо имкон доранд, ки саривақт ташхис гузаронида бемориро дар марҳилаҳои ибтидоӣ муайян намоянд ва ба табобати беморони гирифтори саратон саривақт камар банданд. ҳамзамон ин раванд барои татбиқи барномаҳои миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мубориза бар зидди бемориҳои саратон саҳми назаррас мегузорад. ин ҳам дар ҳолест, ки дар саросари дунё гирифторӣ ба бемориҳои саратон зиёд шудааст. дар бинои иловагии қабул ва ташхиси беморон бо низоми мутамаркази электронӣ сурат мегирад. ин низоми кор ба сарфа кардани вақти беморон ва ҳам табибону дигар кормандон мусоидат менамояд. қаблан дар таърихи маркази саратоншиносии вилоят чунин таҷҳизотҳо набуданд ва барои корбарӣ бо таҷҳизотҳои номбурда мо мутахассисонро ба хориҷи кишвар равон карда омода намудем ва тамоми ин шароитҳо ба мо мутахассисон имкон фароҳам меоварад, ки усулҳои нави ташхису табобатро ҷорӣ намоем, то ки шаҳрвандон ба хориҷи кишвар нараванд. дар худи ҳудуди вилоят, дар маркази саратоншиносии вилоят тамоми он хизматрасониҳое ки пешбинӣ шудааст гузаронем. Этот центр, если мы говорим вот в частности об этом учреждении, есть лучевая установка, есть лучевая терапия, есть современные операционные, где можно выполнять лапароскопические операции, открытые операции. Соответственно, целый корпус в этом центре выделен для проведения химиотаргетных и иммунотерапии. Да, мы сейчас находимся в операционной. Здесь видно, что операционная полностью оснащена, есть все условия для выполнения
сложных хирургических вмешательств. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарият ва табибони марказ дастур доданд ки дар вақти ташхис ва табобати беморон масъулияти бештар дошта бошанд ва дар беҳдошти солимии ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. зимни муаррифии шароиту имкониятҳои фароҳамшуда таъкид гардид ки давоми солҳои охир 18 табиби маркази саратоншиносии вилояти Суғд малакаи касбии худро дар муассисаҳои тандурустии сатҳи ҷаҳонии хориҷи кишвар сайқал дода имрӯзҳо дар самти ташхис ва табобати беморон аз роҳу усулҳои муосир кор мегиранд. дар натиҷаи омӯзишҳои пайвастаи табибон 26 намуди амалиёти ҷадиди ҷарроҳӣ, 12 намуди усули муолиҷаи кимиёвӣ бо нақшаҳои нав ва иловатан 18 намуди таҳлили гуногун роҳандозӣ гардид. ҳамзамон табибони марказ бо мутахассисони варзида ва профессорони соҳаи тандурустии Русия, Гурҷистон, Қазоқистон, Узбекистон ва дигар кишварҳои дунё дар самти ташхис ва муолиҷаи бемориҳои саратон ҳамкории судманд ба роҳ мондаанд. амалӣ намудани чунин тадбирҳои муҳим ба монанди бозомӯзии кормандон ва муҷаҳҳазсозӣ бо дастгоҳу лавозимоти зарурӣ боис ба он гардид ки рафтани беморон барои ташхису табобати бемориҳои саратон ба хориҷи кишвар коҳиш ёбад. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарону масъулини соҳа ва ба табибон дастур доданд ки барои пешгирии бемориҳои саратон дар миёни аҳолӣ бештар корҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда ҳамеша тарзи ҳаёти солимро тарғиб намоянд. از گشادشی بینایی نوی مرکز سرطانشناسی ولایت سوخت خیلی خوشحال هستم و همچون نفری که به نزدیکی از تجربه آموزی در مرکز علمی سرطانشناسی به نام نیکولا نیکولایویچ بلخین از شهر مسکو برگشتم. با باور کامل گفته میتوانم که این بنا به استانداردهای جهانی مطابق می باشد و در آن تمام اصولهای حاضره تشخیص و تبابت بیماری سرطان به راه مانده شده است. дар бинои нави марказ барои гузаронидани маслиҳату машварат ва ҷаласаю дигар чорабиниҳои соҳавӣ толори барҳаво бо фарогирии 100 ҷойи нишаст бунёд карда шудааст. ёдовар мешавем ки иншооти кӯҳнаи марказ ҳанӯз солҳои 60-уми асри гузашта бунёд шуда дар ҳоли ҳозир ҳамагӣ 130 кати табобатӣ дорад. акнун бо бунёди бинои нави марказ шумораи катҳои табобатӣ дар маҷмӯъ ба 330 расид. ҳоло маркази саратоншиносии вилояти Суғд дорои 9 шӯъба ки аз он шӯъбаи маммологӣ, шӯъбаи гинекологӣ ва шӯъбаи торака абдоминалӣ қаблан дармон набуданд ва ин шӯъбаҳо ташкил карда шуданд. дар маркази саратоншиносии вилояти Суғд шӯъбаи нави онкогематологияи кӯдакона ба фаъолият оғоз кард. дар он тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ мавҷуд мебошанд. дар фасли зимистон бинои иловагӣ ва иншооти ёрирасони он пурра тариқи маркази ягона бо гармӣ таъмин карда мешавад. саҳни ҳавлии бино бо сифати баланд, ободу зебо ва дилрабо гардидааст. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳон Набиевро ифтитоҳ намуданд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳон Набиевро ифтитоҳ намуданд. иншооти нав аз 5 ошёна ва таххона иборат буда дар он фаъолияти 5 шӯъба ва дармонгоҳ ба роҳ монда шудааст. баъди мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав бори аввал дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд фаъолияти ҷарроҳихона, ҳуҷраи эҳё, наҷот ва беҳискунӣ ба роҳ монда шуд. این میزی جراحی هست. بار اول در مؤسسه ما نصب کرده شد. تا این دم جراحی خانه ما وجود نداشت. ما بیمارانی که به طبابت جراحی نیاز داشتن به دیگر بیمارخانه ها و بیمارخانه ولایتی و بیمارخانه پایتخت روانه میکردیم. اکنون ما امکانیت داریم که جراحی های به مانند جاغر، جراحی غدودهای قفسه سینه، گینکوماستیا، جراحی هایی که بیماری‌های غدودهای بالای گرده را در اینجا انجام دهیم. در مجموع با دستگیری به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان زیاده از 40 دستگاه و تجهیزات‌های معاصر وارد گردیدند که امروز شرایط فعالیتی هر یکی ما بهتر و خوبتر گردیده است. ворид намудани зиёда аз 40 номгӯи дастгоҳу таҷҳизоти нав барои ташхису табобат имкониятҳоро барои хизматрасонӣ ба нафарони гирифтори диабети қанд, бемориҳои ҷоғар, ғадуди зери меъда, бенаслӣ, норасоии ғизо, фарбеҳӣ, диабети ғайриқандӣ ва дигар намуди бемориҳо ба талабот мутобиқ гардонид. инчунин дар марказ 4 шӯъбаи нав
қабул, ҷарроҳӣ, бемориҳои ҷоғар ва кӯдакона таъсис дода шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини марбутаи соҳа ва табибонро барои истифодаи босамар аз шароити замонавии мавҷуда ва хизматрасонии сатҳи баланд вазифадор намуданд. Маркази эндокринологии вилояти Суғд пеш ду шӯъба фаъолият мекард, бо аштод кард. Баъд аз спурдани бинои нав қариби 200 кат фаъолият мебарад. Дар бинои нав 62 воҳиди кори иловагӣ пайдо шуд. Агар пеш маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд як сол ба қариби 2000 то 2300 бемор бистарӣ мешуданд, баъд аз спурдани бинои нав қариб то 5000 беморҳои бистарӣ мешавад, табобат мегиранд, муоина мегузаранд, ташхис мегузаранд. Мо кормандони тиб ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхорию дастгирии ҳаррӯза миннатдории худро баён мекунем. Шароитҳо хеле ҳам хуб аст. Мо оянда ба халқи худ ҳамчун табиб хизмат мерасонем. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав шумораи катҳо аз 80 ба 200 расид. барои ташкили корҳои омӯзишӣ, дарсҳои амалии донишҷӯён ва гузарондани чорабиниҳои гуногун, толору ҳуҷраҳои таълимӣ мутобиқ ба тарҳи муосир мавриди истифода қарор гирифтааст, ки барои баланд бардоштани самаранокии фаъолият ва беҳтар шудани сифати таълим мусоидат мекунад. мо ба пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимонаи худро баён менамоем, ки чунин иншоотҳоро ба мо таъмин менамоянд. дар муассисаи мазкур шароитҳои беҳтарин, таҷҳизот ва дастгоҳҳои нави муосир ворид гаштааст. ҳама ин боис мегардад, ки мо сари вақт ташхиси бемории диабети қанд, фарбеҳӣ, ҷоғар ва дигар бемориҳои эндокринро гузаронида усулҳои нави табобатро барои пешгирии орзуҳои онҳо ҷорӣ намоем. толи 9 соли охир дар ҳамин беморхона фаъолият мебарам. ман донишгоҳи давлатии тибби Олтои Федератсияи Русияро хаб карда барои хизмати халқу ватани худ, барои беморони худ, барои хизмат ба ҳамин беморхона корбарӣ карда истодаам. мо ҷавонон кӯшиш мекунем ки сатҳу сифати хизмати тиббиро баланд бардорем. дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд шабакаи ягонаи оксигендиҳӣ мутобиқи стандартҳои ҷаҳонӣ таъмин шуда технология ҳаводиҳанда фаъол аст. иншооти нави тандурустӣ дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардида дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд барои ташхису табобат мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст. саҳни биночароғон ва сабзпӯш гардонида шудааст. тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат эътироф гардидааст. бо мақсади рушди соҳа дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд бинои нави беморхонаи клиникавии рақами 1 ва 2 маркази саломатиро дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ба истифода доданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 ба номи Султон Уруновро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои беморхона аз 7 ошёна иборат буда дар масоҳати 600 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити муосири хизматрасонии тиббӣ бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои беморхонаи нав дорои 7 шуъба ва 200 кати хоб мебошад. бо ба истифодадиҳии бинои нав шуъбаҳои беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ба 18 ва катҳои хоб ба 660 расид, ки имконияти фарогирии беморонро бо ташхису табобат васеъ гардонид. дар баробари шуъбаҳои навтаъсис дар бинои нав толори барҳаво барои гузарондани ҷаласа ва конфронсҳои илмӣ амалӣ бо 100 ҷойи нишаст, ошхона бо шароити хизматрасонии хуб омода карда шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри Хуҷанд 200 корманди соҳа бо кор таъмин гардиданд, ки дар маҷмӯъ бо кормандони биноҳои қаблан фаъолияткунанда 900 кормандро ташкил медиҳад. дар шуъбаҳои навтаъсиси қабул, эҳё ва наҷот, ҷарроҳиҳои фаврӣ, асаб, урологӣ, амрози занона, осебшиносӣ ва ортопедия шароит ва усулҳои нави табобат роҳандозӣ карда шудааст.
дар муассисаи тиббии мазкур дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳа аз ҷумла томографияи рақамӣ, рентгени рақамӣ, сабти барқии дил, дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ, дастгоҳи ташхиси ултрасадо, таҷҳизоти муосир барои ташхис ва табобати гурда ва дигар намуди дастгоҳҳои безараргардонӣ, инчунин дастгоҳҳои озмоишии истеҳсоли кишварҳои ҷопон, Кореяи ҷанубӣ, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид гардидааст. соҳаи тандурустӣ ҳамчун яке аз соҳаҳои афзалиятнок дар мадди назари ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. имрӯз шодиву фараҳи кормандони беморхонаи клиникавии рақамяки шаҳри хуҷандро ҳадду канор нест, зеро ки бо иштироки бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат, дар беморхонаи мо бинои иловагии 7 ошиёна мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. бинои мазкур бо тамоми таҷҳизоту лавозимоти муосири замонавӣ ки аз хориҷи кишвар дастрас карда шуданд таҷҳизонида шудааст. таи соли 2025 зиёда аз 20 нафар мутахассисони мо дар давлатҳои хориҷа курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзии касбиро гузаштанд ва тарзи истифодабарӣ ва кору фаъолият бо ин таҷҳизотҳои муосирро аз бар намуданд. мо кормандони соҳаи тандурустӣ дастгириву ғамхориҳои пешвои муаззами миллатро дар рафти фаъолияти ҳамарӯзаи худ эҳсос менамоем ва бо истифода аз чунин шароиту имконоти мусоҳид барои аҳолии кишвар софдилона хизмат менамоем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо иншооти нав бо кормандони беморхона суҳбати самимӣ намуданд. таъкид гардид ки солимии ҷомеа ва рушди соҳаи тандурустӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, дар доираи стратегия ва барномаҳои давлатӣ, аз ҷумла стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 амалӣ карда мешавад. имрӯз аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои иловагӣ беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ифтитоҳ гардид. дар беморхона тамоми шароитҳо барои муоина, барои ташхис ва хизматрасонӣ муҳайё карда шудааст. дар бинои нави иловагӣ 200 ҷойи корӣ ташкил карда шуда имрӯз барои хизматрасонӣ барои беморон омода мебошад. бо истифода аз шароиту имкониятҳои васеъи фароҳам омада ва технологияи муосири таъмин гардида, акнун дар ин муассисаи тиббӣ ҷарроҳиҳои бариатрикӣ, лапароскопии бемориҳои гурда, чӯраҳои ковокии шикам бо усулҳои нав ва ғайра гузаронида мешавад. мо бисёр хурсандем ки имрӯз бо дастгирии бевоситаи ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нав ба истифода дода шуд. дар шӯъбаи ҷарроҳии фаврӣ 6 нафар табибон, 8 нафар ҳамширагони тиб ва 12 нафар ҳамширагони хурд фаъолият мекунанд. шӯъба дорои 25 кат буда, дар шӯъбаи мазкур ҷарроҳиҳои фаврӣ ба монанди аппендитсити шадид, бемории санги талхадон, эхинококи ҷигар ва дигар намуд ҷарроҳиҳое ки имрӯз зарурияти фавран ҷарроҳӣ кардан ҳаст, дар шӯъба гузаронида мешавад бо усули муҳосири нав, яъне ки гузарондан бо усули эндовидеохирургия гузаронида мешавад. бунёд гардидани муассисаҳои нави тиббӣ бо ба назар гирифтани зиёдшавии аҳолӣ имкон дод ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар сатҳи хизматрасонии тиббӣ баланд бардошта шуда, як қатор амалҳои муосири дарёфт, ташхис, табобат ва гузарондани ҷарроҳиҳои нодир дар соҳа ҷорӣ карда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки солимии аҳолӣ ҳамеша дар мадди аввал меистад. аз ин рӯ такмил додани сатҳи тахассусӣ, ҷорӣ намудани усулҳои нави ташхис бо истифода аз технологияи муосир, баландбардоштани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва муоширати хубу масъулият доштан ҳангоми фаъолият бисёр муҳим аст. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ 2 маркази саломатиро дар шаҳраки меҳргони маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ва деҳаи палдораки деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҳар ду маркази саломатӣ дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд бо сифати баланд бунёд гардидааст. ва пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки маркази саломатии шаҳраки меҳргони маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дорои 16 ҳуҷраи корӣ буда, дар он шароит ва дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат таъмин гардидааст. баробари ба истифода додани маркази саломатии мазкур 50 сокини ноҳия бо кор таъмин гардид.
дар маркази саломатии деҳаи палдораки деҳоти лангари ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бошад, 10 корманди соҳаи тандурустӣ бо кор таъмин гардида, онҳо ба 2200 аҳолии деҳа хизматрасонии тиббӣ мерасонанд. бунёд ва ба фаъолият оғоз намудани чунин муассисаҳои тиббӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳо, махсусан дар ноҳияҳои кӯҳистони кишвар, самараи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои сарвари давлат буда, ба хотири амалан татбиқ намудани механизмҳои ташхису табобат, расонидани кӯмаки аввалия ва солимгардонии аҳолӣ анҷом дода мешавад. деҳаи палдораки ҷамоати деҳоти лангар аз маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дар масофаи зиёда аз 60 километр дур ҷойгир буда, шуғли асосии сокинони ин деҳаи дурдасти ноҳия картошкакорию чорводорӣ мебошад. ҳадафи аслии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон авлавият додан ба сатҳи иҷтимоии сокинони дурдасти шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба ҳисоб меравад. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо шарикони рушд бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳли ҷомеа соли 2024 дар деҳаи палдораки ҷамоати деҳоти лангар сохтмони иншооти тиббӣ маркази саломатӣ оғоз карда шуд. маркази саломатии деҳаи палдорак аз шумури иншооти ҷашнӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ маҳсуб ёфта, дар корҳои сохтмонии иншооти соҳа бинокорони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди файзи кӯҳистон саҳми арзанда гузоштанд. мавриди ифтитоҳи маркази саломатии деҳаи палдорак гуфта шуд, ки зимни корҳои сохтмонӣ 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ҷалб гардида, иншооти соҳаи тандурустӣ давоми 1 сол ва бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода шуд. маркази саломатӣ аз 6 ҳуҷраи табобатӣ ва муҷаҳҳаз бо лавозимоти тиббӣ иборат мебошад. ҳамакнун бо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор додани маркази саломатии палдорак 6 нафар мутахассисони соҳа ба кор ҷалб гардида, ба зиёда аз 2200 сокини деҳаҳои палдорак, такшиф ва дашти миёна дар сатҳи баланд хизмати тиббӣ мерасонанд. ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ давоми солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз ободу зебо гардида, дар ин баробар бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳот ва маркази ноҳия барои фароҳам овардани шароити беҳтари зиндагии сокинон инфрасохтори соҳаҳо марҳила ба марҳила рушд намуда истодааст. бинои дуошиёнаи муҳташаму зебо, ки имрӯз дар маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ мавриди истифода қарор дода шуд, маркази саломатӣ мебошад. маркази саломатии ноҳиявӣ ду ошиёна бино дар ҳудуди 18 ҳуҷра тӯҳфа карданд. ин як дастоварде шуд, ки мо ҳама кормандони соҳаи тандурустӣ аз ин бисёр рӯҳболида шуда ҳаракат мекунем барои мардум боз хизмат зиёдтар кунем. маркази саломатии ноҳиявӣ, ки имрӯз ифтитоҳ карда шуд, тӯҳфаи арзишманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба аҳли ҷомеаи ноҳияи дурдасти кӯҳистони Мастчоҳ арзёбӣ карда мешавад. дар баробари фароҳам овардани шароити беҳтари хизматрасонӣ ва муҷаҳҳазнамоии ҳуҷраҳои корӣ, намои маркази саломатӣ ба маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ зебогии дигар зам менамояд. ҳамчунин иншооти нави соҳаи тандурустӣ бунёд гардида, бо равшандиҳандаҳо насб гардида, шабонгоҳ ба маркази саломатӣ ва ноҳия ҳусни дигар ато менамояд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Аркон, гимназия ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумию майдончаи варзиширо дар ноҳияи Айнӣ мавриди истифода қарор доданд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Арконро мавриди истифода қарор доданд. иншооти навбунёд аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Умеда Гадойбоева дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат дар масоҳати умумии 2264 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити замонавӣ бунёд ёфтааст. Вы наш президент, вы наш друг, вы нам радости
ваш луч, вы нам освещаете путь. شما راهبری ارزنده‌اید بر منصب تازه بنده‌اید در آسمانی بخت ما ستاره رخشنده‌اید. احسان نماد چی؟ نماد جان امام علی بابا جان مهرتان در دل و جان برای خاک تاجی قهرمانت قهرمان. зимнишиносҳои ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки дар иншооти навбунёд 360 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда барои кор бо онҳо 30 парастори соҳибтаҷриба ва дорои ихтисоси педагогӣ ҷалб гардидаанд. шумораи умумии кормандон дар муассисаи томактабӣ 75 касро ташкил медиҳад. иншооти навбунёд аз ҷониби меъморони маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо меъморони олмонӣ таҳия шудааст. ин равиш омехтаи эстетикаи аврупоӣ ва ниёзҳои фарҳангии тоҷикӣ мебошад. ҳар ҷузъи бино аз равзанаҳо то гузаргоҳҳо бо усули муҳити амн барои кӯдак таррезӣ шудааст. имрӯз ман беҳад хурсанд ҳастам ки имрӯз мо боғчаи арконро дар шаҳри хуҷанд бо ҳузури пешвои муаззами миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ифтитоҳ кардем. мо ният дорем ки ҳамахаи муассисаҳоро бисёр кунем дар шаҳри хуҷанд, сатҳи таълиму тарбияро баланд бардорем. таҳсил дар ин муассиса бо стандартҳои байналмилалӣ монтассори ва айби ва ҳамзамон бо рангинкамон амал мекунад. айни ҳол дар муассисаҳои мо барои омӯзгорон такмили ихтисос дар як сол 3 маротиба гузаронда мешавад. муассисаи аркон бо ҳама таҷҳизотҳо муҳайё карда шуда барои кӯдакон, барои инкишофи кӯдакон ва барои бозӣ кардани кӯдакон ҳама таҷҳизотҳо муҳайё карда шудааст. инчунин мехостам миннатдории худро ба пешвои миллат, ба асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон баён намоям, ки бисёр соҳаи маорифро дастгирӣ мекунанд. бино дорои 26 ҳуҷраи барҳавои машғулият аз ҷумла 12 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона, нуқтаи тиббӣ, толори варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон буда, ҳар кадоми он бо таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар синфхонаҳо бо мақсади ташаккулу инкишофи зеҳнии кӯдакон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ шароиту имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. инфрасохтори мувофиқ ба стандартҳои муосири ҷаҳонӣ ва методикаи байналмилалии таълимӣ ки ба мустақилият, худомӯзӣ ва рушди табиии қобилиятҳои кӯдакон равона шуда аз бартариятҳои дигари ин муассисаи наву замонавӣ мебошад. бозӣ ва корҳои амаливу тафаккурӣ, таваҷҷӯҳ ба рушди интеллектуалӣ ва иҷтимоӣ ба ҳар як кӯдак, барномаи рангинкамон, инкишофи нутқ, коммуникатсия, савдои аввалия бо таҷрибаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст. дар муассиса раванди таълим ва машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои бедор сохтани завқи эстетикии кӯдакон толори мусиқӣ низ фаъолият мекунад. саҳни бинои муассисаи томактабии аркон бо дарахтон ва гулу бутаҳои ороишиву ҳамешасабз ороста шуда, даромадгоҳи он пештоқи ҷолибу назаррабое дорад, ки бо завқу салиқаи баланд ороиш ёфтааст ва барои бедор сохтани ҳисси зебоиписандии кӯдакон муассир мебошад. ҳамзамон дар саҳни бино айвончаи тобистона барои гузаронидани машғулиятҳо сохта шудааст. зимни боздид аз шароити кӯдакистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва имкониятҳои фароҳам гардида баҳои баланд дода, аз иқдомҳои созандаи соҳибкори ватандӯст изҳори қаноатмандӣ намуданд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбати самимӣ бо масъулин онҳоро барои ба роҳ мондани таълими босифат, ташаккули шахсият, омӯзиши донишҳои муосир ба кӯдакон, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва аз хурдӣ ҷой додани эҳтирому садоқат ба обу хоки ватан дар қалби онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд. Anymore.
در همین جا سرور دولت محترم امامعلی رحمان دو انشاءات دیگری ساحه معارف، مرحله یکم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی ارکان در محله تیمورملک و گیمنازیای رقم 4 را در شهر خوجند به طور فاصلوی مورد بهره برداری قرار دادند. بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی ارکان که با شرایط معاصر بنیاد یافته است، دارای امکان فرا گرفتن 600 خواننده در دو بست می باشد. در گیمنازیای رقم 4 باشد 1700 خواننده در دو بست به تحصیل فرا گرفته می شوند. همچنین در این روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 را در دهه قبیرود و میدانچه نوی ورزشی زمانوی را در دهه تومین ناحیه عینی طریق فاصلوی به استفاده دادند. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 دهه قبیرود با اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی و با مبلغ گذاری کارخانه معدن تازه‌کنی مشترک تاجیکستان و آمریکا انزاب بنیاد یافته است. بینای نوی مؤسسه تعلیمی از دو آشیانه عبارت بوده برای فرا گرفتن 480 خواننده در دو بست پیش بینی شده است. انشاءات نوی ورزشی باشد با سهم صاحبکاری وطن دوست سیفالدین نوراف بنیاد گردیده است. میدانچه ورزشی برای برگزاری مسابقه‌های گوناگون پیش بینی شده برای جلب بیشتر نورسان به ورزش امکانیت فراهم می‌آورد. 18 نوامبر بینای ایلاوگی مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای رقم 4 شهر خوجند از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به طور فاصلوی افتتاح گردید. بینای نوی خوشتر و زمانوی از 4 آشیانه و تهخانه عبارت بوده برای قبول 1700 خواننده در دو بست پیش بینی شده است. مؤسسه معاصر تعلیمی پررد جوابگوی طلبات ساختمانی و معیارهای عمل کننده ساحه معارف می باشد. انشاءات تعلیمی در اساس هدایت‌های همیشگی سرور دولت محترم امامعلی رحمان از جانب صاحبکار وطنی نبیجان عبدالرزاقزاده بنیاد و به استفاده داده شد. ساختمان سال 2024 آغاز یافته، کارهای آن از جانب متخصصان شرکت تاج ساختمان با صفت بلند به انجام رسانیده شدند. ما تصمیم گرفتیم که در نزد گیمنازیای رقم 4 شهر خوجند یک بینای نوی زمانوی ورزشی ساخته به استفاده دهیم. بینای ورزشی بینای زمانوی بوده با همه شرایط‌های زمانوی مجهز کرده شده است. در جریان کارها همه روزه از 50 تا 100 نفر متخصصان محلی با جای کار و معاش خوب تأمین گردیدند که این اقدام به بهتر شدن سطح زندگی ساکنان مساعدت نمود. ما همیشه دستگیری و توجه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را احساس میکنیم که این برای صاحبکاران نیروی الهام بخش است. با تکیه به سیاست خردمندانه راهبری دولت ما بینای ایلاوگی گیمنازیای رقم 4 را در شهر خوجند بنیاد کردیم تا شرایط بهتری تعلیم فراهم آوریم. هدف اساسی ما بلند برداشتن سطح معرفت و امکانیت‌های تحصیلاتی معاصر برای فرزندان این سرزمین است. دستگیری راهبری دولت نسبت صاحبکاران مسئولیت ما را در راه خدمت صادقانه به وطن باز هم بیشتر میکند. بینای ایلاوگی 4 آشیانه بوده از 34 صنفخانه عبارت است که امکان میدهد تا 1700 نفر خواننده در دو بست تحصیل نماید. بنیاد بینای نوی تعلیمی که در عرفه تجلیل از روز پرچم ملی و استقبال 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار گرفت، تحفه ارزشمند به خوانندگان، آموزگاران و ساکنان شهر خوجند معنی داد می‌گردد. من آموزگار فن زبان انگلیسی می باشم و خیلی سعادتمندم که فعالیت آموزگاریم را در این مکان علم و هنر که تاریخ چندین ساله دارد و بزرگان زیادی را تربیت نموده است دوام داده ایستاده‌ام. من از نام خود و از نام کل آموزگاران برای غمخواری های پیشوای معظم ملت از صدق دل اظهار سپاس می نماییم و وعده می دهیم که جواباً به غمخواری های محترم جناب عالی بهر تربیت نمودن نسل نورس در روحیه وطن دوستی سهم خود را گذاریم. مؤسسه دارای 34 صنفخانه تعلیمی و 9 کابینت فنی مجهز با تجهیزات معاصر می باشد. از جمله کابینت شیمیا، بیولوژی، فیزیک، متماتیک، تکنولوژی اطلاعاتی، گئوگرافیا، آموزشگاه‌های تعلیمی و اتاق‌های تعلیم مهنت برای دختران و پسران تشکیل کرده شدند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان
мо хонандагони гимназия аз самими дил ба шумо барои чунин бинои муҷаҳҳази замонавӣ арзи сипос менамоем. мо наврасони саодатманд ваъда медиҳем ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда бо донишу маҳорати худ барои ободии Тоҷикистони соҳибистиқлол софдилона саҳми худро мегузорем. омӯзиш дар гимназия бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда. барои таълиму тарбияи хонандагон 50 нафар омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд. гимназия ҳамзамон дорои ошхона бо 100 ҷой, нуқтаи тиббӣ, утоқҳои хониш ва дигар инфраструктури иловагии таълимӣ мебошад. ба хотири ҷалби хонандагон ба тарзи ҳаёти солим ва варзиш дар муассиса толори барҳавои варзишии зимистона ва майдончаи бозии тобистона бунёд шудааст. ман дар соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсия хондан ва азбар кардани осори адабиёти ҷаҳон дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуввум гардидам. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо озмунҳои ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи донои китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман, илм фурӯғи маърифат ва тоҷикон оинаи таърихро баргузор карданд. мо дар ин озмунҳо иштирок мекунем ва донишҳои худро боз ҳам бошад зиёдтар мекунем. халқи мо аз қадиму лайём китобдору китобдӯст буд. мо бояд кӯшиш кунем то ин анъанаро давом диҳем. ҳар нафаре ки китоб мехонад назари зиндагии ӯ ба зиндагӣ боз ҳам дигаргун мешавад ва дуньёро бо нигоҳи хирадмандона назар мекунад. омӯзгорони гимназия изҳор медоранд ки ба хотири баланд бардоштани сатҳи омӯзиши фанҳои дақиқ, рушди ҷаҳонбинии хонандагон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи худшиносию ватандӯстӣ талоши бештар ба харҷ хоҳанд дод. دبستانم مسکنی مست و امکانم بهترین ها در خوجندی چون گلستانم مکتبی ما تحفه‌ای والاست هدیه از پیشوای ماست هدیه از پیشوای جهان داره ذهن سنی متکای فهم موافقی جاویدان داره راهنمای خوبی دورانم مکتبم نوری دل و جانم مکتبم نوری دل و جانم مکتبم نوری دل و جانم. дар ҳамин рӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ марҳилаи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии Арконро ки дар маҳаллаи Темурмалик ҷойгир аст
барои истифодаи 12000 аҳолӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нав барои ба таҳсил фаро гирифтани 600 хонанда дар як баст пешбинӣ шуда, дар он 42 омӯзгори соҳибтахассус бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам ки барои мо чунин мактаби замонавиро бунёд карданд. Дар мактаб ҳамаи таҷҳизотҳо фароҳам оварда шудааст. мо барои ояндаи насли навриси худ кӯшиш ба харҷ менамоем ки дониши онҳоро баланд намоем то барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон саҳмгузор бошад. бинои таълимӣ аз 23 синфхонаи муҷаҳҳаз, ҳуҷраҳои корӣ, толори фарҳанг, китобхона, ошхона, толори варзишӣ, майдончаи бозӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат буда ба стандартҳои байналмилалии соҳаи маориф мувофиқ аст. кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла физика, химия, биология, технологияи иттилоотӣ ва дигар синфхонаҳои муосири таълим барои баланд бардоштани сатҳи дониш ва малакаи амалӣ шароити мусоид фароҳам меоранд. бо мақсади таъмини муҳити замонавӣ синфхонаҳо бо компютерҳои навтарин, тахтаҳои интерактивӣ, низоми равшанидиҳии каммасраф ва интернети босуръат муҷаҳҳаз карда шуданд. раванди таълим дар муассиса бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда дар асоси низоми муосири IB идома меёбад ки имрӯз дар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон васеъ истифода мешавад. раҳмат ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалии Раҳмон ки ба мо чунин шароитҳо фароҳам овардаанд. мо кӯшиш мекунем ки бо баҳои хуби аъло таҳсил намоем то дар оянда дар рушди Тоҷикистон сами арзандаи худро гузорем. барои таъмини сатҳи баланди таълим ба муассиса омӯзгорони соҳибтаҷриба ва ҷавонони боистеъдод аз дохил ва хориҷи кишвар ҷалб гардиданд. Наша школа «Аркон» является одной из лучших школ Сагдийской области. Мы входим в международное образовательное пространство и стремимся овладеть современной техникой и технологиями, особенно точными науками, чтобы в будущем стать специалистами, отвечающими требованиям времени и внести достойный вклад в развитие и процветание нашей любимой родины Таджикистана. Я выражаю благодарность нашему президенту, лидеру нации, президенту Республики Таджикистан Эмомалии Рахмон за такие условия. ифтитоҳи ин муассисаи таълимӣ як қадами муҳиму устувор дар самти татбиқи стратегияи миллии рушди маориф то соли 2040 ба ҳисоб рафта ба баланд бардоштани саводнокӣ, таҳкими нерӯи зеҳнӣ ва тавсеяи имкониятҳои таълимии насли наврас мусоидат хоҳад кард. бо дар назардошти афзоиши талаботи ҷомеа ба таълимоти босифат дар ояндаи наздик марҳилаи дуюми ин муассиса низ дар ҳамин мавзеъ бунёд хоҳад шуд. маҳаллаи Темурмалик ки маҳаллаи навбунёд ба шумор меравад дар баробари иншооти таълимӣ ҳамчунин зиёда аз 2 километр роҳ бо ташаббусу дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ мунфарш гардидааст. бо ба истифода додани ин муассисаи муосири таълимӣ ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 18 ноябр ба таври фосилавӣ ифтитоҳ шуд, барои хонандагон шароитҳои васеъ фароҳам омада онҳо метавонанд дар оянда ба натиҷаҳои арзанда ва дастовардҳои баланд ноил гарданд. Спасибо вам за мир, за свет и вдохновение.
بنیاد بینای نو خوشطرح مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 دهه قبرود ناحیه عینی آموزگاران و خوانندگان این دهه بلندکوه را خوشحال گردانید. دهه قبرود از سطح بحر در بلندی 2500 متر جایگیر بوده از مرکز ناحیه در مسافه بیشتر از 30 کیلومتر دور است. اطلاع داده شد که بنای نو مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 دهه قبرود به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان جهت اجرای دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سمت بنیاد انشاءات ساحه معارف با سهم و مبلغ‌گذاری کارخانه معدن تازه‌کنی مشترک تاجیکستان و امریکا انزاب بنیاد یافته است. موافق لایحه بنای نو مؤسسه تعلیمی دو آشیانه بوده برای به تحصیل فرا گرفتن 480 خواننده در دو بست پیش بینی شده است. مؤسسه تعلیمی از 10 صنفخانه، حجره‌های کاری و غیره عبارت می باشد. باعث خوشنودی است که در عرصه صنایع مهم تاریخ با تشبث پیشوای محبوب ملت در دهه ما مکتب زمانوی عبارت از دو آشیانه دارای 10 صنفخانه، کتابخانه، مجلسگاه، تالار ورزشی و همچنین آشخانه زمانوی برای 240 خواننده در یک بس ساخته به استفاده داده شد. ما آموزگاران و خوانندگان بنیاد چنین مکتبی را در انتظار بودیم و این آرزوی ما عملی گردید. کارهای ساختمانی در انشاءات سال 2024 آغاز گردیده در رفت آن چند نفر ساکنان محلی با جای کار تامین شدند. مؤسسه دارای صنفخانه‌های فنی از جمله شیمیا، فیزیک، زبان انگلیسی، روسی، کامپیوتری و بیولوژی می باشد. صنفخانه‌های فنی با تجهیزات معاصر ساحوی پرره مجهز گردانیده شدند که آموزگاران با استفاده از آن به خوانندگان علم‌های دقیق را می‌آموزانند. گرمی صنفخانه‌های مکتب توسط دهخانه بوغی که با انگشت فعالیت می‌کند تامین می‌گردد. بنیاد و مورد استفاده قرار دادن چنین مؤسسه نو زمانوی آرزوی چند ساله ساکنان دهه قبرود و آموزگاران و خوانندگان بود که امروز با ابتکار رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در آستانه تجلیل جشن‌های تاریخی به فعالیت آغاز کرد. رهبریت کارخانه معدن تازه‌کنی مشترک تاجیکستان و امریکا انزاب در آینده نیز نقشه دارند که در دیگر دهات ناحیه چنین مؤسسه‌های نو تعلیمی را بنیاد نموده در این سمت سهم گذارند. تا این وقت با مبلغ و قوه کارخانه مشترک انزاب یک چند مؤسسه ها ساخته تعمیر شده به استفاده داده شده است. اقدام های ما البته جهت اجرای دستور و سفارش های جناب عالی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان براه مانده ایستاده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آنقدر توجهی که به ساحه علم و معارف دارند بی سابقه می باشد. کارخانه معدن تازه‌کنی مشترک تاجیکستان و امریکا انزاب نیز این سیاست را پشتیبانی نموده در این سمت سهم ارزنده خود را می‌گذارند. شهادت آن بنیاد مکتب نو در دهه بلندکوه قبرود ناحیه عینی می باشد که تمام شرایط ارزنده تحصیل را دارد. در زمینه توجه پیوسته حکومت مملکت به ساحه علم و معارف حالا در ناحیه بنیاد مؤسسه‌های نو تحصیلات میانه عمومی جریان داشته بعد ساخته به استفاده سپردن آنها نارسایی جای نشست خوانندگان پرره حل خود را پیدا خواهد کرد. در اندکترین وقت در دل کوهستان مؤسسه طرح زمانوی با داشتن تمام شرایط آشخانه زمانوی تالار ورزشی جوابگو به همه معیارهای زمانی ساخته به استفاده دادند. ناگفته نماند که بناهای نامبرده از نقطه یگانه گرمیتی مجهز گردانیده شدند. ضمن ملاقات با ساکنان دهه تاکید کرده شد که در چنین شرایط باید والدان به مسئله تربیت درست فرزندان و هرچی بیشتر جلب نمودن دقت آنها به دانش آموزی مخصوصا زبانهای روسی و انگلیسی اعتبار اولین درجه ظاهر نمایند. ما خوانندگان پیوسته شکرانه میکنیم که در سرزمین تمدن آفر و علم پروری تاجیکستانی به جان و دل برابر به دنیا آمده هر قطره آب آن را، هر وجب خاک آن را مقدس و گرامی میپنداریم. همچنین سپاسگزاریم که به ما چنین مؤسسه زیبا را تقدیم کرده اید. ما ختم کنندگان این مؤسسه وعده می‌دهیم که
تمام دانش و مهارت خود را به فنهای دقیق روانه کرده برای خدمت وطن متخصصان بهترین خواهیم شد. این تدبیر مهم امکانیت می‌دهد که خوانندگان در شرایط مساعد به تحصیل فرا گرفته شده دانش آموزند. در مؤسسه نو تعلیمی آموزگاران صاحب اختصاص به خوانندگان درس میگویند. میخل آبادی ها را من نو میبینم که همین با تشبس معارف پرورانی محترم امام علی رحمان می باشد. باید که در این مکتب نو زمانوی خوانندگان مکتب اعلی خوانند، علمی تاجیک به کیهان رسانند. مورد ذکر است که شماره عمومی خوانندگان در ناحیه عینی همساله در حال افزایش قرار داشته. امروزها در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه قریب 20,000 خواننده به تحصیل فرا گرفته شدند. همزمان در قطعه زمین برای بنیاد بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 جدا گردیده تالار ورزشی، آشخانه، دکخانه بوغی و دیگر انشاءات یاری رسان بنیاد گردیده است. تالار ورزشی بالا پوشیده بوده به طلبات زمان معاصر پرره جوابگو می باشد. اکنون در تالار نو زمانوی خوانندگان می توانند به آب و تاب بدن مشغول شوند. تالار ورزشی اساساً برای گذرانیدن مسابقه های بسکتبال و والیبال پیش بینی گردیده است. این دستگیری ها دلیل توجه خاصه برای تربیت نسل سالم و رشد ورزش می باشد. ما این دستگیری را پاس می داریم و کوشش می نماییم که در روحیه جسم سالم باشیم و شرف مکتب وطن را بلند برداریم. ساخته به استفاده قرار دادن بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 دهه قبرود ناحیه عینی تحفه ارزنده حکومت جمهوری در عرفه تجلیل جشن‌های تاریخی به شمار می رود. اکنون پس از بنیاد گردیدن بینای نو و مهیا کردن شرایط مساعد تحصیل، خوانندگان را ضرور است که برنامه‌های تعلیمی را خوب از خود کرده زبان‌های خارجی به خصوص روسی و انگلیسی را از خود نمایند و در آینده همچون شخصی دانشمند به کمال رسند. همزمان در این روز در دهه تومین میدانچه نوی ورزشی زمانوی به فعالیت آغاز کرد. انشاءات نوی ورزشی نیز با مقصد سزاوار استقبال نمودن جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با سهم صاحبکار تشبسکار دهه تومین سیف‌الدین نورов ساخته شده است. خرسنده‌آور است که زیر سیاست خردمندانه و صلح‌جویانه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان امروز در سراسر کشور به خاطر جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد کودکستان و ورزشگاه زمانوی باغ‌های فرهنگی فراغتی با مرام ادامه دارد. باعث افتخار است که امروز در دهه تومین ناحیه عینی کودکستان زمانوی و باغ فرهنگی فراغتی از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عینی و با یکجایگی با صاحبکاران بنیاد گردید. میدانچه ورزشی برای برگزار نمودن مسابقه های گوناگون پیش بینی شده امکانیت فراهم می‌آورد که نسل نورس بیشتر به ورزش مشغول شده رو به طرز حیات سالم آورند. در دهه ما میدانچه ورزشی نبود. ما این را با دستگیری مقامات با دستگیری مردم با شرف دهه تومین این را در مدت خیلی کوتاه ساختیم. به نمودهای گوناگون ورزش رو آوردن و به تمرین مشغول شدن نورسان و جوانان از چند جانب منفعتناک بوده آنها را وادار می‌سازد که برای اشتراک کردن در مسابقه های ورزشی ناحیوی، ولایتی و جمهوریوی آمادگی بینند. در واقع هر نفری که به ورزش مشغول می شود الکی او طرز حیات سالم را انتخاب کرده است. 18 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر خوجند بینای مؤسسه تا مکتبی خصوصی کودکستان ارچه، 2 کودکستان دیگر، 1 کودکستان در ناحیه عینی و 8 مرکز انکشاف کودک در ناحیه کوهستان مسچهر را به استفاده دادند. 18 نوامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر خوجند بینای مؤسسه تا مکتبی خصوصی کودکستان ارچه را که از طرف جمعیت دارای مسئولیت محدود فرتونا کا که به طور اینوواسیونی بنیاد شده است به استفاده دادند. Archa
بابا جان دراز آفرین و ارزنی پیغامی ما صد تشکر بر بابا جانی ما آفرین و ارزنی پیغامی ما صد تشکر بر بابا جانی ما صد تشکر بر بابا جانی ما. кӯдакистони арча дар асоси татбиқи нишондоди паёми президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ оид ба бунёди муассисаҳои томактабӣ ва марказҳои инкишофи кӯдак дар маҳаллаҳои аҳолинишин бунёд гардида мақсади он фарогирии бештари кӯдакон ба низоми ибтидоии таълим арзёбӣ мешавад. кӯдакистони инноватсионии арча барои 500 кӯдак сохта шуда дар маҳаллаи 7-уми шаҳри хуҷанд ба фаъолият оғоз кард. муассисаи нави томактабӣ бобати таъмини кӯдакон бо муҳити бехатар, инноватсионӣ ва устувори таълимӣ аз ҳисоби маблағҳои шахсии оилаи очиловҳо бунёд ёфтааст. баробари ба истифода додани боғча зиёда аз 40 мутахассиси маҳаллӣ бо ҷои корӣ ва маоши муносиб таъмин шуданд. ин лоиҳа ҳамчун намунаи равшани сармоягузорӣ ба муассисаҳои иҷтимоии хусусӣ ва як қадами калидии стратегии рушди захираҳои инсонӣ дар Тоҷикистон маънидод мегардад. низоми таълим дар муассисаи нави томактабӣ тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ буда барои ба боғча расонидани кӯдакон 3 воситаи нақлиёти муосир харидорӣ шудааст. боғча бо инфрасохтори инноватсионӣ, синфхонаҳои интеллектуалӣ, фазои мусоиди экологӣ ва барномаҳои тарбиявию рушди ҳамаҷониба барои кӯдакони синни томактабӣ таъсис дода шудааст. бо маром рушд ёфтани соҳаи маориф ки дар сиёсати давлатамон яке аз соҳаи калидӣ ҳисобида мешавад, мо кормандони ин соҳаи ҳаётан муҳимро водор месозад ки ҳамеша аз имрӯз аз дирӯз хубтару беҳтар кору пайкор намоем. бартарии муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии арча дар он аст ки мо аз рӯи яке аз системаҳои байналмилалии экерс кор ва фаъолият мекунем. фарқияти ин система аз дигар система ва ё барномаҳои таълимӣ дар он аст ки дар ин ҷо мо ҳама гурӯҳро бо марказҳо ҷудо карда истодаем. аз номи муассисаи ҷдмм фартунако ба муҳтарам ҷаноби олӣ арзи супосгузории худро баён мекунам. ин ҳамаш дастгириҳои пешвои миллат мебошад. ин боғча барои 500 нафар сохта шудааст. таъмини гармидии ин боғча бо ангишт ва бо газ сурат мегирад. дар муассисаи томактабӣ 18 гурӯҳ ташкил шудааст ки ҳар кадоме бештар аз 20 кӯдакро ба таълиму тарбия фаро мегирад. теъдоди синфхонаҳо, ҳуҷраҳои хоб ва ёрирасон бошад ба 25 адад мерасад. толори варзишӣ барои кӯдакон ва ошхонаи муҷаҳҳазу барҳаво аз имкониятҳои дигари муассисаи таълимии томактабӣ мебошад. дар симхонаҳои замонавӣ ва ҷавобгӯ ба стандартҳои пазируфташуда роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарбиятгирандагони кӯдакистон суҳбати самимӣ анҷом доданд. гурӯҳҳо ба маҳфилҳои бозӣ, китобхонӣ, санъат, бозиҳои нақшофарӣ, табиатшиносӣ ва ғайра ҷудо карда шудааст. бар рушди нутқи кӯдакон ва тафаккури тарбиятгиранда афзалият дода мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои боздид аз ин иншоот ки бо санъати муосири меъмории милливу аврупоӣ бунёд шудааст, баҳои баланд доданд. дар ҳамин ҷо пас аз ифтитоҳи кӯдакистони нав, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тариқи фосилавӣ ба фаъолияти кӯдакистони азизи дилҳо дар шаҳри Хуҷанд ки аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди азизи дилҳо бунёд шудааст, оғоз бахшиданд. иншоот дар масоҳати 36 садяк замин дар 2 ошиёна аз тарафи соҳибкор Нигина Ибодуллоева бунёд шудааст ва дар он 120 кӯдак дар 4 гурӯҳ ба тарбия фаро гирифта шуданд. таълим дар ин кӯдакистон бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Меҳрофарин бошад дар шаҳри Хуҷанд кӯдакистони донояк ба истифода дода шуд. ин муассисаи томактабӣ барои 60 кӯдак пешбинӣ гардида он аз 3 ошиёна иборат аст. таълим дар ин кӯдакистон ҳам бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ мебошад. ифтитоҳи иншооти дигари соҳаи маориф, як кӯдакистон дар ноҳияи айнӣ низ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тариқи фосилавӣ сурат гирифт. кӯдакистони Фаринӯш дар ноҳияи айнӣ дар доираи вусъати корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Томин ба истифода дода шуд. бинои нави кӯдакистон аз 2 ошиёна иборат буда, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, саҳми соҳибкорони ташаббускор ва шахсони саховатпеш
муассисаи деҳа сохта шудааст. дар кӯдакистони нав имкони ба таълими томактабӣ фаро гирифтани 40 кӯдак мавҷуд буда он дорои шароити муосир мебошад. ҳуҷраҳо барои гузаронидани машғулиятҳо, ҳуҷраҳои хоб ва фароғат дар муассисаи томактабӣ дорои шароити мусоид буда бо лавозимоти соҳавӣ муҷаҳҳаз мебошанд. ҳамчунин дар ҳамин рӯз сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 8 маркази инкишофи барвақтии кӯдаконро воқеъ дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. сохтумони марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимии рақами 23 деҳаи Лангар, муассисаи таълимии рақами 31 деҳаи Сабағ ва муассисаи таълимии рақами 10 деҳаи Деҳманораи деҳоти Лангар, муассисаи таълимии рақами 17 деҳаи Роҷ, муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи Ғузн, муассисаи таълимии рақами 32 деҳаи Рогиф ва муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи Рӯзи деҳоти ба номи Ивантоҷики ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бо сифати баланд анҷом дода шудааст. марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути маблағгузории гурӯҳи татбиқи лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши инсонӣ дар Тоҷикистони назди Вазорати молияи кишвар бунёд гардидааст. дар ҳар яке аз ин муассисаҳо аз 25 то 60 кӯдак ба таҳсилоти иловагӣ фаро гирифта мешаванд. зимни суҳбат бо масъулони тарҳи бунёди марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро барои ҳиссагузории бештар дар пешрафти низоми маорифи Тоҷикистон ба хусус саҳмгузорӣ бобати рушди зинаи ибтидоии таълим ҳидоят карданд. ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд муассисаи томактабии донояк сохта ба истифода дода шуд, ки барои рушди зеҳнӣ, тарбиявӣ ва ахлоқии кӯдакон заминаҳои мусоиду муосир фароҳам меорад. ин кӯдакистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бо пайравӣ аз сиёсати маорифпарварона ва дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида барои 100 тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст. татбиқи чунин иқдомҳо нишон медиҳад, ки соҳибкорони ватанӣ дар паҳлӯи давлат истода барои беҳтар гардидани шароити таълиму тарбияи кӯдакон саҳми арзишманд мегузоранд. масоҳати умумии иншооти мазкур 1000 метри мурабборо ташкил дода, он бо риояи тамоми талаботҳои меъёрӣ ва санитарӣ сохта шудааст. бино аз 7 утоқи хоб барои кӯдакон, 8 ҳуҷраи дарсӣ ва методӣ, ҳуҷраҳои кории маъмурият, ҳуҷраҳои тиббӣ, толори махсус барои машғулиятҳои варзишӣ ва рушди ҷисмонӣ иборат мебошад. ҳар як синфхона бо мебелу таҷҳизоти нав, аёниятҳои таълимӣ, бозичаҳо ва васоити замонавии омӯзишӣ пурра муҷаҳҳаз шудааст. имрӯз дар қатори рушди соҳаҳои дигар муассисаҳои томактабӣ дар кишвари азизамон ба маротиб рушду намуда истодааст. ин ҳама пешрафтҳои дар ин самти таълиму тарбия натиҷаҳои дастгириҳои президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. мо мураббиягон кӯшиш мекунем ки дар рӯҳии ватандӯстӣ ватанпарастӣ кӯдаконро тарбия намоем. ман аз номи тамоми кормандони кӯдакистони донояк ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён менамоям, ки барои мо чунин ғамхориҳо зоҳир менамоянд. барои истироҳату фароғат ва солимгардонии кӯдакон дар саҳни иншоот 2 айвончаи тобистона, майдончаи бозӣ ва таҷҳизоти муосир сохта шудааст. ин инфрасохтори соҳавӣ ба рушди ҷисмонӣ, ҳаракати фаъолонаи кӯдакон мусоидат мекунад. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин кӯдакистон 10 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гарданд, ки ин ҳам ба беҳтар шудани вазъи иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии занон дар шаҳр мусоидат мекунад. дар доираи татбиқи сиёсати маорифпарваронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суд ба рушди муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. дар як соли охир шумораи чунин иншоот зиёд гардида барои фарогирии бештари кӯдакон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст.
дар шаҳри хуҷанд кӯдакистони нави азизи дилҳо ба истифода супорида шуд ки бунёди он ба рушди зеҳнӣ ахлоқӣ ва ҷисмонии кӯдакони синни томактабӣ мусоидат мекунад. иншооти нав дар доираи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар масоҳати умумии 3600 метри мураббаъ бо сифати баланд ва мутобиқ ба стандартҳои муосир бунёд гардидааст. дар кӯдакистон 120 нафар кӯдак ба таълим ва тарбия ҷалб шуда барои фаъолияти мунтаззами онҳо 11 мураббия ва ёварони онҳо ки дорои ихтисоси педагогӣ ва таҷрибаи корӣ мебошанд ҷалб шуданд. خیلی شد از آن می باشم که باز در شهر خوجند یک کودکستان زمانوی مورد استفاده قرار گرفت و برای ما مربیه ها این خیلی هم باعثی خوشنودی و سرفرازی می باشد. کوشش به خرج می دهیم که در قلب هر یک کودک افتخاری وطن دوستی، افتخاری ملی را بیاموزانیم و باز کوشش به خرج می دهیم که تا اینکه هر یکی آنها نامبرداری خودی منمین وطن تاجیکستانی ما گردند میناداری خود را به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می رسانم که چنین باز یک کودکستان زمانوی را مورد استفاده قرار دادند. бино аз 12 ҳуҷраи барҳавои омӯзишӣ ва ёрирасон иборат мебошад ки аз он ҷумла 8 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона, толори машғулият ва дигар иншооти зарурии инфрасохторӣ ҷойгир шудаанд. ҳамаи ҳуҷраҳо бо таҷҳизоти стандартии муосир, мизу курсӣ, бозичаҳои рушди зеҳнӣ, маводи таълимӣ ва воситаҳои аёни таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудаанд. бо мақсади рушди тафаккури эҷодӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифат ва ташаккули ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ дар синфхонаҳо шароити мусоид фароҳам оварда шуда барномаҳои таълимӣ бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ амалӣ мегарданд. ин имконият ба кӯдакон аз аввалин зина омӯхтани забонҳои хориҷиро фароҳам меорад. барои солимгардонӣ ва рушди ҷисмонӣ дар дохили муассиса толори варзишӣ фаъолият мекунад ки бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. ҳамзамон дар саҳни ҳавлии кӯдакистон айвончаи тобистона барои баргузории дарсҳо, машғулиятҳои эҷодӣ ва истироҳатии хурдсолон бунёд шудааст. бо ба истифода додани кӯдакистони азизи дилҳо имкониятҳои таълимӣ дар шаҳри хуҷанд бештар шуда шароити фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ боз ҳам беҳтар мегардад. дар доираи вусъат бахшидани корҳои бузурги созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи томини ноҳияи айнӣ бинои навбунёди кӯдакистони фаринӯш сохта мавриди истифода қарор дода шуд. бинои нави кӯдакистон шаҳодати ободкориҳост. дар асоси лоиҳа бинои нави кӯдакистон аз 2 ошона иборат буда, он бо саҳми соҳибкорони ташаббускор ва шахсони саховатпешаи деҳа бунёд шудааст. дар кӯдакистони нав имкони ба муассисаи томактабӣ фаро гирифтани 40 кӯдак мавҷуд буда дорои шароити муосир мебошад. ҳуҷраҳо барои гузарондани машғулиятҳо, ҳуҷраҳои хоб ва фароғати муассисаи томактабӣ дорои шароит ва лавозимоти соҳавӣ мебошад. сипоси беандозаи худро аз номи худ, аз номи сокинони деҳа ва аз номи бахусус модарон ба пешвои муаззами миллат محترم امامعلی رحمان میرسانم. محض با دستگیری و هدایت های غمگسارانه محترم جناب عالی امروز تاجیکستان ما گلگل شکوفان است و آباد و زیبا گشته ایستاده است. اثبات این همه گفته ها شهادت از آن میدهد که امروز در یک از ناحیه های دوردست کوهستان، ناحیه عینی، دهه تامین، انشاءات های مهم زمانوی ساخته و به استفاده داده شده ایستاده است. مؤسسه زمانوی با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه با رخت خواب، میز و کرسی و دیگر تجهیزات تامین کرده شده است. موافق اطلاع حالا در ناحیه عینی با دستگیری حکومت مملکت سهم صاحبکاران و ساکنان آبادکار ناحیه عینی و سهم صاحبکاران در دهات دوردست آن بنیاد کودکستان‌های نو جریان داشته سطح فراگیری کودکان زینه به زینه با مؤسسه‌های تامکتبی بهتر و خوبتر می‌گردد. باعث شکرگزاری است که امروز در وطنی صلح و ثبات و پیشرفته و شکوفا زندگی داریم. در زمانی صاحب استقلالی کشور محض از سیاستی سازنده پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در سراسر مملکت کارهای آبادانی با مرام ادامه دارد. در این سمت در دهه تامین ناحیه عینی با پشتیبانی از هدایت‌های سروری دولت پیشوای محبوب ملت محترم امامعلی رحمان انشاءات گوناگون با مرام ادامه دارد. ما ساکنان کوشش می‌نماییم که
то диёри худро обод намуда ҷашни 35-солагии давлатиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол намоем. вусъат бахшидани корҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ ва аҳлона саҳм гузоштан барои ободии маҳалли зист дар ноҳияи айнӣ ҳамовозии куллиро ба вуҷуд овард. дар шафати бинои кӯдакистони фаринӯш гулгашти нав сохта шуда барои истироҳат, сайругашт ва фароғати бошандагони деҳа қомат афрохт. дар гулгашти мазкур барои истиқоматкунандагон нишастгоҳҳои замонавӣ насб гардидааст ки ҳамарӯза пиру барно ба ин макон ташриф оварда канори ҳам фароғат мекунанд. дар гулгашти навбунёд дарахтони сояафкани ороишӣ шинонида шудааст. ин тадбир дар оянда имконият медиҳад ки инҷо сабзу хуррам гардида ба макони дилписанди бошандагон табдил меёбад. кӯдакон ояндаи дурахшони ҷомеа ба шумор мераванд. замони 34 соли соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи кӯдакону наврасон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат садҳо муассисаҳои томактабӣ ва таълимӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. омода намудани хурдсолон ба зинаи мактабӣ аз шумули он омилҳо мебошад ки дар ин замина кӯдакон то ба муассисаи таълимӣ ҷалб гардиданд дар марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ имрӯз 10 иншооти нави хуштарҳу замонавӣ маркази инкишофи барвақтии кӯдакон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. аз зумраи чунин иншооти нави мавриди ифтитоҳ қарор дода шуда бинои замонавии маркази инкишофи барвақтии кӯдакон дар назди муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи ғуз дар ҷамоати деҳоти ивантоҷики ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ мебошад ки аз 2 синфхонаи муҷаҳҳаз бо лавозимоти таълимӣ иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи феврали соли ҷорӣ оғоз гардида бо мавриди истифода қарор додани он 50 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. деҳаи роғ аз маркази ноҳия дар масофаи 75 километр дур ҷойгир мебошад ва дар рӯстои мазкур 300 хоҷагӣ сукунат менамояд. ҳадафи аслии бунёди маркази инкишофи барвақтии кӯдакон дар шафати муассисаи таълимии рақами 4 деҳаи дурдасти ҷамоати деҳоти лангар фарогирии кӯдакони сокинони деҳаи роғ мебошад. корҳои лоиҳакашии иншооти нави бунёд гардида аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тарроҳ ба сомон расонида шудааст. корҳои сохтмониро бинокорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди манзили кӯҳистон давоми 1 сол ва бо сифати баланд ба истифода доданд. дар шафати муассисаи таълимии рақами 12 деҳаи валиғон дар ҷамоати деҳоти лангар ҳам барои фарогирии хурдсолон ба таълиму тарбия чунин иншооти нави маркази инкишофи барвақтии кӯдакон ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти бунёдгардидаи деҳаи валиғон дорои 1 синфхонаи таълимӣ буда 25 нафар кӯдакро ба омӯзиш фаро хоҳад гирифт. бинои бо тозагӣ бунёдгардида дар шафати муассисаи таълимии рақами 23 ба ҳусни деҳаи лангари ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ зебогии дигар зам менамояд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти нав 4 нафар бо кори доимӣ ҷалб гардида ҳамакнун 25 нафар кӯдакро ба таълиму тарбия ҷалб менамоянд. имрӯз дар ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ деҳаи зебоманзари лангар сохтмони маркази инкишофи барвақтии кӯдак сохта ба истифода дода шуд. ман миннатдории самимии худ ва кулли сокинони деҳаи зебоманзари лангарро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён менамоям. иншооти мазкур бо маблағи наздик ба 600 000 сомонӣ бунёд гардида дорои 1 симхонаи барҳаво ва муҷаҳҳаз бо аёнияти таълимӣ мебошад. зимни ифтитоҳи иншооти соҳаи маориф дар ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ иброз карда шуд ки сохта мавриди истифода қарор додани маркази инкишофи барвақтии кӯдакон дар 10 деҳаҳои дурдасти ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ дар партави ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудаанд. бо доир намудани ҳамин гуна амалҳои бунёдкорӣ дар деҳаҳои рогиф, роиҷи деҳоти ивантоҷик ва дар деҳаҳои деҳманора, пакшиф, сабақи ҷамоати деҳоти лангар, маркази инкишофи барвақтии кӯдакон бо сифати баланд сохта мавриди ифтитоҳ қарор дода шудаанд. таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи кӯдакон ва насли наврас мебошад, ки дар заминаи ҳадафҳои созанда давоми 1 сол дар деҳаҳои дурдасти ноҳияи кӯҳистони Мастчо 10 маркази инкишофи барвақтии кӯдакон бунёд гардидааст, ки бо ин васила дар маҷмӯъ 400 нафар кӯдак ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. дар доираи ҳадафи чоруми стратегии саноати кунонии босуръат ва дастгириву имтиёзҳои давлатӣ теъдоди коргоҳу корхонаҳои коркарди маҳсулоти ширӣ дар кишвар ба 50 расонида шуд. корхонаи коркарди маҳсулоти ширии комплекси агросаноатии Саховат, ки 18 ноябр бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ифтитоҳ гардид, дар он бо истифода аз технологияи муосир 12 намуд маҳсулот истеҳсол мешавад. гузориши Зоиршод Муродзода ва Зайниддин Ҷаборзода. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширии комплекси агросаноатии Саховат оғози расмӣ бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки корхонаи тозабунёд дар як шабонарӯз иқтидори коркарди 10 тонна ширро дошта 12 намуд маҳсулот истеҳсол менамояд. дар ин ҷо тавассути технологияи нави инноватсионӣ ва ҷалби 30 коргари маҳаллӣ маҳсулоти босифат аз шири табиӣ бо тамғаи Саховат Милк истеҳсол мешавад. барои захираи маҳсулоти тайёр ва ба талаботи санитариву бехатарӣ ба бозори истеъмолӣ пешниҳод кардани он дар корхона озмоишгоҳ, сардхона, нуқтаи қабули шир, гармхона ва анбори нигоҳдории маҳсулот бо таҷҳизоти замонавӣ бунёд шудааст. технологияи корхона дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ бо арзиши 800 000 сомонӣ бе пардохти боҷи гумрукӣ аз хориҷи кишвар ворид шудааст, ки бо истифода аз он мутахассисон метавонанд маҳсулоти босифати дорои стандарти баландро истеҳсол намоянд. ба сарвари давлат ҳамчунин иттилоъ доданд, ки дар оянда бо афзоиши талабот истеҳсоли маҳсулот аз 12 ба 60 намуд расонида мешавад. ёдовар мешавем, ки 3 марти соли 2025 зимни шиносоӣ бо фаъолияти фермаи парвариши чорвои зотии комплекси агросаноатии Саховат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкор Ҳалимбой Каримов дастур дода буданд, ки барои қабулу коркарди шир ва таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти ширӣ корхонаи нави саноатӣ бунёд намояд. соҳибкор бо истифода аз имтиёзу дастгириҳои давлатӣ корхонаро дар муҳлати 8 моҳ сохта ба кор даровард. бо таъсиси корхона саршумори чорвои ширдеҳ дар фермаи Саховат аз 100 ба 200 сар расонда шуд, ки оянда ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ ва коҳиши воридоти он аз хориҷи кишвар мусоидат мекунад. корхонаи мазкур маҳз бо дастури супоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати хеле кӯтоҳ сохта ба истифода дода шуд. мо тавонистем бо истифода аз имтиёзҳои давлатӣ дар муддати кӯтоҳ аз хориҷи кишвар таҷҳизотҳои ҳозирзамон ворид намоем. ҳоло дар корхона 12 номгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешавад ва дар ояндаи наздик номгӯи маҳсулот зиёд карда мешавад ва тасмим дорем дар оянда содироти онро ба роҳ монем. ҳамчун соҳибкор мо ҳама рӯза дастгирии давлату ҳукуматро эҳсос менамоем ва ин дастгириҳо моро водор месозад, ки барои рушду нумӯи кишвари азизамон саҳми худро гузорем ва боз ҳам ҷойҳои нави корӣ ва коргоҳҳои нав бунёд созем. дар бинои дуошиёна барои кормандон ҳамзамон ҳуҷраҳои муосири корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардидааст, ки ҳамаи ин барои пешбурди фаъолияти мутахассисону коргарон пешбинӣ шудааст.
ما ساکنان شهر خوجند از قدوم جناب عالی خیلی خرسند هستیم، چون که با دستگیری پیشوای ملت در اینجا کارخانه نو گشاده شد. منتداری خود را به جناب عالی و صاحبکار وطنی میرسانیم. مؤسس کارخانه به سرور دولت علاوةً وعده داد که در مهلت کوتاه با وارد نمودن تجهیزات معاصر کارگاه دیگری صنعتی را بنیاد میکند که در آن استحصال پنیر به راه مانده می شود. در ولایت سوغد در زمینه فضای مساعد صاحبکاری و سرمایه‌گذاری فعالیت بخش خصوصی همیشه دستگیری می‌یابد. با استفاده از این شرایط مساعد دوام سالهای آخر با دستگیری حکومت کشور و سهم صاحبکاران در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد 18 کارگاه و کارخانه کارکرد محصولات شیری ساخته به استفاده داده شد که حالا آنها فعالیت نظررسی استحصالی دارند. از شیر تازه یعنی طبیعی محصولات زیاده از 10 نمون میبراریم. محصولات برآورده کارخانه صفوت میل در شهر خوجند این محصولات با طلبات سانیتری و با طلبات اپیدمیولوژی جوابگو میباشند. اولاتر از این در این کارخانه 30 نفر کارگران از حساب باشندگان محلی به کار تامین شدند. در 10 ماه سال جاری با به کار درآوردن کارگاه و کارخانه‌های نو استحصال محصولات شیری در کشور 120% زیاد کرده شد. 18 نویبر در ادامه سفر کوری در شهر خوجند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون کارخانه کارکرد و بندوبست میوه خشک جمعیت دارای مسئولیت محدود دانه الماس را مورد بهره برداری قرار دادند. 18 نویبر در ادامه سفر کوری در شهر خوجند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون کارخانه کارکرد و بندوبست میوه خشک جمعیت دارای مسئولیت محدود دانه الماس را مورد بهره برداری قرار دادند. کارخانه در دایره شریک دولت با بخش خصوصی از جانب صاحبکار وطنی آزاده حضرتزاده در مساحت 4782 متر مربع بنیاد شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمون با امکانیت‌های استحصالی و خطهای تکنولوژی که برای کارکرد میوه تر و تازه و استحصال محصولات خشک استفاده می‌شوند شناس شدند. با پیشوای ملت اطلاع داده شد که سمت فعالیت کارخانه مذکور کارکرد بستوبند و صادرات میوه خشک بوده. در آن زیاده از 20 نوع محصولات از جمله زردآلوی خشک دانکدار، پیسته، آلوچه، گلخور، چهارمغز زمینی، توت و آمیخته یک قطار میوه‌های خشک آماده کرده می شود. کارخانه با دستگاه‌های نوین خارجی مجهز بوده، دارای توانایی کارکرد تا 2000 تن میوه در یک سال و بسته‌بندی محصولات در شکل‌های گوناگون می باشد. میوه خشک که در کارخانه کارکرد می شود، موافق استانداردهای بین المللی آماده گردیده به زیاده از 30 کشور از جمله آلمان، روسیه، چین، بلاروس، آذربایجان، ایران، ترکیه و امارات متحده عرب صادرات کرده می شود. مغز زردآلو از این جا با آلمان برای استفاده در کارکرد شیر صادر کرده می شود. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون دستور دادند که استحصال کنندگان باید قبل از همه به صفت کارکرد، بسته‌بندی موثر و ترغیب برند وطنی دقت مخصوص دهند تا محصولات وطنی در بازارهای بین المللی رقابت پذیر باشد. محصولات ما به 30 دولت خارجی صادرات کرده می شود، از آن جمله دولت‌های آلمان، آسیای میانه، عربستان سعودی و غیره می باشند. محصولات صادر شونده زیاده از 30 نمود می باشند که در یک نمود زردآلو 3-4 نمود کارکرد می شود، 3-4 نمود آن صادرات کرده می شود. در یک زردآلو ما می توانیم کارکرد می کنیم، خود زردآلو را بدانه کرده خشک کرده به دولت‌های عراق، روسیه، ترکیه، دیگر دولت‌ها اکسپورت میکنیم. دانه که او را گرفته میشکنیم و مغزش به دولت‌های آلمان صادرات مینماییم. پوچاقی از مغز دانه جدا شده به دولت‌های قزاقستان برای استفاده کسمتیکا که از روغن آن کسمتیکا میسازند بر دولت قزاقستان صادرات مینماییم. مغز دانه که زردآلو که به دولت آلمان صادرات مینماییم از آن شیر استحصال میشود.
баробари ба фаъолият оғоз намудани корхонаи донаи алмос 40 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. иттилоъ дода шуд ки кор оянда дар ду баст ба роҳ монда шуда шумораи коргарон дучанд мегардад. маводи хом барои корхона аз хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ харидорӣ карда мешавад. таҷҳизоти насб гардида маҳсулотро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ коркард ва бандубаст мекунад. раванди омодасозии маҳсулот дар хатти истеҳсолии корхонаи мазкур аз шустани меваи хушк оғоз гардида ба навъҳо ҷудову коркард ва ниҳоят дар қуттиҳои махсус бастабандӣ кардани он анҷом меёбад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои корхона ба сифати корҳои сохтмонӣ ва нақши он дар таъмини ҷойҳои нави корӣ баҳои баланд доданд. дар коргоҳи мо якчанд хатҳои истеҳсол ва бандубасти хушмева вуҷуд дорад. асосан онҳо аз давлати Туркия дастрас шудаанд. бо технологияи нав ва гуфтан дар кор аст каммасраф мо таъмин мебошем. бо барқи нисбатан камтар истихроҷ мекунад ва коркард нархи коркарди маҳсулоти мо арзонтар мефурӯяд. корхона дорои таҷҳизотҳои замонавӣ, мошинаҳои ёрирасон, мошинаҳои хизматӣ, ошхонаи барҳаво, сару либоси коргарон таъмин мебошанд. мо хурсанд аз он ҳастем ки имрӯз меваи дар тоҷикистони биштасо обитоб ва ғизоёфтаро коркард менамоем ва онро дар тоҷикистони азизамон ва берун аз марзи он пешниҳод намуда обрӯи тоҷикистонамонро боз ҳам баландтар менамоем. ҳамаи мо хурсанд аз он ҳастем ки соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб гаштем. мо ба ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ миннатдории худамонро баён менамоем. дар саҳни ҳавлии корхона намунаи маҳсулоти ин коргоҳи саноатӣ ва маҳсулоти кишоварзии вилоят ба намоиш гузошта шуд. иттилоъ дода шуд ки ҳосилнокии картошка дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо ба ҳисоби миёна ба 516 сентнер аз 1 гектар баробар шуда, дар баъзе хоҷагиҳои деҳқонӣ то 1000 сентнер ҳосил аз 1 гектар ҷамъоварӣ гардидааст. бояд гуфт ки соҳаи саноат дар рушди иқтисодиёти миллӣ нақши муассир дошта, таъсиси корхонаҳои нав, муҳайё кардани ҷойҳои корӣ, афзун намудани номгӯи маҳсулоти рақобатпазир ва содироти он ба некуаҳволии мардум мусоидат хоҳад кард. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз намоишгоҳ роҷеъ ба таъминоти бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти рақобатпазир ва тақвияти содироти молу маҳсулоти ватанӣ ба соҳибкорон дастуру супоришҳои муфид доданд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави маъмурии минтақаи озоди иқтисодии Суғд, 4 корхонаи саноатӣ ва дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо хатти оби нӯшокӣ ва 2 хатти оби полезиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави маъмурии минтақаи озоди иқтисодии Суғдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот тӯҳфаи арзанда ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба кормандони минтақаи озоди иқтисодии Суғд, соҳибкорон ва сокинони вилоят ба ҳисоб меравад. бинои маъмурӣ аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуравӣ дар масоҳати умумии 10100 метри мураббаъ сохта шуда, дар рафти корҳои бунёдӣ 100 бинокори маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. маъмурият аз 3 ошиёна ва таххона иборат буда, дар қабати якум шӯъбаҳои хизматрасонӣ ба шаҳрвандон ҷойгир аст. ошиёнаҳои болоӣ дорои толори маҷлис, ҳуҷраҳои роҳбарият ва ёрирасон буда, бо таҷҳизоти насли нав муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мо имрӯз кормандони маъмурияти минтақаи озодии иқтисодии Суғд хеле шод ҳастем ки бо дастгирии бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ чунин бинои нави замонавӣ ба истифода дода шуд. мо ҷавобан ба дастгирии сарвари давлат кӯшиш ба харҷ медиҳем ки фаъолияти худро дучанд намуда барои расидан ба ҳадафҳои маъмурияти минтақаи озодии иқтисодии Суғд, яъне зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ, таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ва ҷалби сармояи бештар хориҷӣ ва саноатӣ ноил гардем.
дар бино толори алоҳидаи хизматрасонӣ мавҷуд аст ки дар он соҳибкорон бо истифода аз шабакаи интернет аз хизматрасониҳои алоҳидаи саноатӣ истифода мебаранд. аз ҷумла дархости хизматрасонии худро тариқи электронӣ пешниҳод менамоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фароҳам гардидани имкониятҳои муосир дар минтақаи озоди иқтисодии вилояти Суғд изҳори қаноатмандӣ карда, масъулинро ба истеҳсоли маҳсулоти босифат ва содироти он ба хориҷи кишвар роҳнамоӣ намуданд. дар навбати худ кормандони минтақаи озоди иқтисодӣ аз дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла фароҳам овардани беҳтарин шароити корӣ дар бинои нави маъмурият изҳори сипос намуда, сарвари давлатро бовар кунонданд ки дар ҷавоб ба ин дастгириҳо хубтару беҳтар фаъолият мекунанд ва тамоми донишу таҷрибаи худро ба ворид кардани таҷҳизоти замони навин, истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва дар сатҳи баланду муосир, анҷом додани хизматрасонӣ ба шаҳрвандону соҳибкорон равона менамоянд. саҳни бино пурра сабзкорӣ гардида, дар он фаввора ва нишастгоҳҳои замонавӣ бунёд ёфтааст. ҳамчунин барои нақлиёти хизматӣ таваққуфгоҳ ва иншооти дигари ёрирасон сохта шудааст. мо аҳли кормандони маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Суғд миннатдории хешро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъсиси чунин бинои хуштарҳи замонавӣ мерасонем ва ҷавобан ба ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат кӯшиш менамоем ки дар оянда шумораи коргоҳҳои навро дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Суғд зиёд намоем ва ноил гаштан ба ҳадафи чоруми стратегияи миллӣ, яъне саноатикунонии босувоти кишвар саҳми назарраси хешро гузорем. дар саҳни бино намунаи маҳсулоти 48 корхонаи минтақаи озоди иқтисодии Суғд ба намоиш гузошта шуд. таҷҳизот ва маснуоти гуногун ки дар корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди минтақаи озоди иқтисодӣ коркард ва тавлид мегарданд, бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ пешниҳод мешаванд. ин иқдом дар кори шиносоӣ ва муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар нақши арзанда мегузорад. 18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ба истифода додани бинои маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Суғд ҳамчунин ба таври фосилавӣ 4 корхонаи саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд, хатти тақсимоти оби нӯшокӣ ва 2 хатти оби полизӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масчоҳро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаҳои истеҳсоли ҷуроб, дастпӯшакҳои сохтмонӣ, либосҳои занона, либосҳои мактабӣ ва варзишии бачагона бо дастгоҳҳои муосир муҷаҳҳаз буда дар онҳо маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза, хушсифат ва рақобатпазир дар бозори ҷаҳонӣ омода карда мешавад. бо бунёди корхонаҳои мазкур садҳо сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. гуфта шуд ки хатти тақсимоти оби нӯшокӣ дар деҳаи обурдони деҳоти Иван-Тоҷики ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ барои таъмини 1500 сокини маҳаллӣ бунёд карда шуд. баробари ба кор даромадани ин хатти муҳими тақсимоти об, ҳазорон кас ба оби тозаи ошомиданӣ дастрасӣ пайдо карданд. бо мавриди истифода қарор гирифтани 2 хатти оби полизӣ дар деҳоти Иван-Тоҷик ва Лангари ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ 400 гектар заминҳои нави соли равон ба гардиши кишоварзӣ ворид гардида дар соли 2026 обёрӣ карда мешавад. бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ татбиқи як лоиҳаи муҳими соҳаи обёрӣ ва беҳдошти заминро иҷро намуд. дар доираи ин амал 300 гектар заминҳои беоб ва бекорхобида пурра обёрӣ шуда ба гардиши кишоварзӣ ворид гардид. тибқи иттилои масъулин дар ин масоҳат асосан боғҳои нав бунёд карда шуда дарахтони гуногуни мевадиҳанда шинонида шуд. ба гуфтаи мутахассисони соҳа, имкониятҳои хуби обёрӣ ва иқлими мувофиқ аст ки боғҳои нав дар муддати кӯтоҳ ба ҳосил дароянд ва барои беҳтар шудани таъминоти бозор бо меваҳои ватанӣ мусоидат намоянд. ифтитоҳи як қатори иншооти таъиноти гуногун дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ боз як иқдоми муҳим дар самти ободии кишвар ва беҳсозии шароити зиндагии шаҳрвандон ба шумор меравад. ин тадбирҳои созандагӣ барои таҳкими заминаҳои иқтисодии минтақа ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ нақши муҳим мебозанд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рафти сафари корӣ ба шаҳри хуҷанд корхонаи ҷӯробофии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди афзали нурро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. корхонаи ҷӯробофӣ дар замини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди афзали нур дар хиёбони исмоили сомонии шаҳри хуҷанд ташкил шуда маблағи сармоягузории он беш аз 2 миллион сомониро ташкил медиҳад. иқдоми ташкили корхонаи мазкур саҳмгузории соҳибкорони ватанӣ баҳри иҷрои нақша чорабиниҳои эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат арзёбӣ мегардад. дар корхонаи ҷӯробофӣ васлу насби 100 дастгоҳи муосир имкон додааст ки иқтидори истеҳсолӣ афзоиш ёбад ва аз ришта то маҳсулоти ниҳоӣ тамғагузории банду баст дар дохили корхона анҷом дода шавад. кори дастгоҳҳо ба таври автоматӣ сурат гирифта маҳсулнокӣ баланд доранд. дар 100 дастгоҳи корхона дар як моҳ дар 2 баст 600 000 ҷуфт ҷӯроб истеҳсол мегардад. ҳоло дар ин ҷо наздики 20 намуди ҷӯроби мардона, занона ва кӯдакона истеҳсол карда мешавад. барои ҷӯроббофӣ 4 нави ришта дар 4 ранг истифода шуда нақшгулҳои ҷӯробҳо аз 5 ранги ришта истеҳсол мегарданд. аз ашёи хом ришта то маҳсулоти ниҳоӣ кори дастгоҳу таҷҳизоти муосирро мутахассисони маҳаллӣ анҷом медиҳанд. бо ин мақсад пеш аз оғози фаъолият кормандон машғулиятҳои омӯзиширо гузаштаанд ва алҳол корҳоро пеш бурда маҳсулот истеҳсол менамоянд. дар марҳилаи аввал дар корхона барои 50 нафар занону духтарони маҳаллӣ ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. мо имрӯз занҳо бисёр хурсанд аз он ҳастем ки бо дастгирӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ чунин корхонаҳои истеҳсолӣ ташкил шуда истодаанд. вазифаи мо занҳо аз он иборат аст ки дар ин корхона бо таҷҳизотҳо лавозимотҳо кор намуда корбарӣ намуда аз ришта ҷӯроб истеҳсол мекунем ва банду баст менамоем. дар ин корхона ҳамаи шароитҳо муҳайё буда мо занҳо бо маоши хуб таъмин мебошем. бо зиёд шудани дархост тақвияти ҳамкориҳо бо шарикони тиҷоратӣ талаботи бозори дохилӣ ҳаҷми истеҳсол ва шумораи кормандон зиёд карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо соҳибкорони ватанӣ иқдом гирифтем ки дар ҳадафи чоруми саноатикунони мамлакат корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди афзали нурро ташкил намуда зиёда аз 100 адад таҷҳизотҳои ҳозиразамон ворид намуда зиёда аз 50 нафар занону бонувони маҳаллиро бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин намуда истодаем. ашёи хуме ки ба ин коргоҳ ворид мешавад аз хориҷи кишвар буда мо имконият дорем бо корхонаҳои истеҳсолии худӣ ҳамкориро баром монда минбаъд ашёи хумро аз дохили ҷумҳурӣ ворид карда маҳсулоти тайёр истеҳсол ва ба хориҷи кишвар содирот менамоем. ҳаҷми истеҳсоли солонаи ҷӯроб дар корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди афзали нур беш аз 7 миллион ҷуфтро ташкил медиҳад. аз рӯи намунаҳои маҳсулоти истеҳсолшуда таваҷҷӯҳи ширкатҳои хориҷӣ баҳри харидории маҳсулот зиёд шудааст. ҷиҳати тақвияти раванди истеҳсолот таъмини як қисми бозори дохилӣ ҳамзамон бо шарикони тиҷоратӣ шартномаҳои ҳамкорӣ баста шуда маҳсулоти истеҳсолии соҳибкори ватанӣ бо тамғии афзали нур истеҳсоли ҷумҳурии тоҷикистон ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. бо мақсади ба роҳ мондани истеҳсоли намудҳои нави маҳсулоти ивазкунандии воридот дар замини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди афзали нури шаҳри хуҷанд коргоҳи нав бо васлу насби дастгоҳҳои ҳозиразамон оид ба истеҳсоли дастпӯшакҳои бофташудаи сохтмонӣ ташкил ёфтааст. дар корхона насби 14 дастгоҳу таҷҳизоти нав имкон фароҳам овардааст ки маҳсулоти зарурӣ барои истифода дар рафти кори сохтмон ба бинокорон истеҳсол карда шавад.